дар Тоҷикистон сар аз имсол ҳар касе ки барои ҳалли мушкил ба фолбин, ҷодугар ё соҳире муроҷиат мекунад, агар ба дасти мақомоти интизомӣ афтад, бештар аз 4500 сомонӣ ва ё тақрибанн $500 ҷарима мешавад. матбуоти давлатии Тоҷикистон қонун дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмуриро нашр кард, ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон онро рӯзи 17 декабр ба имзо расонд. ҳар қонун дар Тоҷикистон пас аз нашр дар расонаҳои давлатӣ ҳукми иҷро мегирад. мақомоти Тоҷикистон борҳо ба сокинон ҳушдор доданд, ки аз рафтан ба назди фолбин ва ҷодугарҳо худдорӣ кунанд. соли 2024 дар Тоҷикистон барои фолбинӣ ва соҳирӣ ҷазо таъин шуда буд. аз он замон то кунун гунаҳгоронро барои машғул шудан ба фолбинӣ ва ҷодугарӣ ҷаримаҳои бузург мебастанд ва ё аз 10 то 15 шабонарӯз паси панҷара ва ё ҳабси маъмурӣ мекарданд.